Мегӯянд, ки ин як пораи матои оддист ва нишонаи имони мост. Чаро ба ин дахолат мекунанд? Мо бошем, мегӯем, ки ин на танҳо матои оддист, ин як латтапораест. Бале, латтапораест, латтапорае, ки бо он чангҳои хонаро тоза мекунем. Ин латтапора як ҷузъи нишони имондорӣ буда наметавонад. Занаки бедини беимон, кофир, лаим, палид, ана туро куштан лозим аст. Ана мекушем. Тамошобинони муҳтарам, каме пеш рӯйдодҳое, ки пешбинӣ шуда буд, ба воқеъ пайваст ва, афсӯс, ки ба хунрезӣ анҷомид. Раиси иттиҳоди замони муосир, яъне соҳиби тафаккури замонавӣ, ҳангоми ваъз гуфтан сангборон карда шуд. Раиси иттиҳоди ҷамъият, ки аз тарафи як зани сатрдор сангборон карда шуд, ҳангоми воқеа ҷонашро аз даст дода. Марҳамат, хуш омадед, боз биёед. Ниҳол, ана ҳамин рангаш бисёр зебо, ҳамин хел не? Худат медонӣ, аммо ба фикрам ягон чизи хоксоро нагир. Шояд инашро. Худат медонӣ, аммо метавонӣ, масалан, ана инро. Медонӣ барои чӣ? Чунки модоме ки сатр мепӯшем, бояд озода пӯшем, лекин диққат ҷалбкунанда набошад. Рост мегӯӣ, лекин ман инашро мегирам. Ман инашро. Сабил монад, фаромӯш шудааст. Ҳамин занро Чӣ шуд? Дидӣ? Чӣ шудааст? Каме пештар ҳамин буд. Биё, рафтем. Омода ҳастед, сар мекунем. Занони муосири Туркия, ман ба шумо ҳамчун раиси ҷамъияти Занони муосир муроҷиат мекунам. Аз ақида ва тафаккури сиёҳи асри миёнагӣ раҳо ёбед. Ба мою шумо ҳаминаш мезебад. Бале, такрор мекунам. Ба мою шумо ҳаминаш зебанда аст. Мегӯям, ки ин як пора матоест ва ин нишонаи имон аст. Чаро ба ин дахолат мекунед? Мо мегӯем, ки не, ин як пора мато нест. Ин як нишонаест, нишонаи торикӣ, асорат ва қибравӣ. Ҳолон ки ҳамаамон медонем, ин як латтапора аст. Бале, латтапора, латтапорае, ки бо он ҷойҳои чиркинии хонаро тоза мекунем. Аммо масъала дар ин нест, хонумони муҳтарам. Ин латтапора нишонаи имондорӣ буда наметавонад. Аз ин ҳам муҳим аст, нишонаи пешравӣ низ шуда наметавонад. Ҳоло бошад, ба ин латтапора ҷазои сазовор медиҳем. Аввал ин чизи чиркинро аз бӯйҳояш тоза мекунем. Бигзоред эътироз кунанд, лекин ба намоиш гузарондан иҷозат надиҳед, фаҳмо? Ана бинед, ин чизе, ки ин сатр сазовораш мебошад. Хонум, хоҳиш мекунам, танҳо иҷозати маънидодкуниро доред. Суханронӣ мекарда бошед, марамад, аммо намоиш нишон надиҳед. Ба ин иҷозати қонунӣ надоред. Моро ба пешгирӣ намудан маҷбур насозед. Ҳозир дар ҳузури ҳамаи шумо ин латтапораро оташ мезанем. Гӯш кунед, хонум, лутфан хотима диҳед. Ба намоиш иҷозат надоред. Канорис, халал нарасон. Занони бедини беимони лаънатӣ, ба кадом ҳақ шумо ин корро карда истодаед? Шумо худро кӣ меҳисобед, а? Ҳоло истед. Хонум, гӯш кунед, суханронияшон ба охир расида бошад. Илтимос, пароканда шавед. Шумо кордор нашавед. Ҳоло истед, мо як инқилоб кунем, ки ту ва ту бар инҳоро чӣ хел ки ин рӯймолро оташ задӣ, оташ мезанем. Хоҳарҷон, ором шавед. Бе ҳамин ҳам хости онҳо байни мо валвала андохтан аст. Кори ту набошад, кордор нашав. Ту ҳам дар оташи ҷаҳаннам месӯзӣ. Мана ба ту. Ба иғвогариҳояшон фирефта нашавед. Ҷон, биё рафтем. Илтимос. Комрон! Хубам, сардор, чизе нест. Пароканда шавед, равед аз ин ҷо. Ба он тараф рафт. Комрон, бихез, хез. Одамонро пароканда кунед, лекин оромона. Бубахшед. Ҳеҷ гап не. Ёрӣ диҳам? Ташаккури зиёд, лозим нест. Исто! Полис! Тамошогарони гиромӣ, чанд лаҳза пеш воқеаи аҷибе рух дод. Раиси иттифоқи занони муосир профессор Эсин Бакарён ба ҳуҷуми ногаҳонӣ гирифтор шуд. Ҳолати Эсин Бакарёне, ки ба ҳуҷуми зани сатрпӯш гирифтор шуда буд, ҳоло хуб аст. Зани сатрпӯш аз ҷои воқеа гурехта натавонист. Ба кор меомада бошад, ҷаноб. Басанда несту ман. Басанда нест. Оҳ, ҷаноб, аҷоибот гузашт. Инро бояд медидед. Тамошо кардед? Аз кадом шабака? Бисёр хуб, бисёр нағз, бисёр нағз. Не, не, ба мо чизе нашуд. Намоиши сатрсӯзонӣ нишон додем. Масъулон аз якду нафар баёнот гирифтанду халос. Як тараф, як тараф, охир кори муҳим дорам. Чиҳо шуда истодааст? Ҳайрон мешавӣ? Нағз ки аз байн рафта истодам, гӯё ягон чизи муҳим бошад. Ина бин, гӯё ин роҳ ҳам аз онҳо бошад, а? Куҷо мешитобӣ? Занакро бин, роҳро аз худ мешуморад. Исто, ҳозир ман ба ту нишон медиҳам. Оинатро, оинатро парон. Ту ба Эрон равӣ чӣ? Дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Мошинронӣ куҷою ту куҷо, калла барам? Ту аввал қоидаҳоро омӯз. Ба куҷо меравӣ? Ба куҷо? Чаро ба ту роҳ медодам? Охирин чӣ гап? Бозӣ карда истодаӣ? Анна ба ту калла барам. Мошинрониро кӣ ба ту ёд дод? Ту ба қишлоқ рав, ба қишлоқ. 10 то кӯдак кун ту, 10 то. Худоё, ин чӣ ҳол аст? Инро бинед, дар рӯзи равшана даҳшатро бинед, ӯро мекушад. Кани, рост равед, чуқур чуқур нафас кашед. Бисёр хуб, ана ҳамин хел. Ором шавед, саратонро қафо пардоед. Ана, ором шавед. Бисёр хуб, ягон гап нест. Ором шавед, ором шавед. Ин зан магар девона шудааст? Наход ки зан, ин чӣ ҷаҳолат аст? Ҳатман бо пулис хабар додан лозим аст. Шояд ӯро кушта бошад. Ин чӣ ҷаҳолат? Худоё, ин рӯзҳоро ҳам дидемам. Нафасатон кушода шуд? Ба осонӣ нафас гирифта метавонед? Бисёр хуб, тамом. Тамошобинони азиз, бо сиёми майдонед. Афсӯс ки рӯйдодҳои пешбинӣ шуда паси ҳам ба рӯи навор меоянд. Баъд аз хабари муҳими дар давоми рӯз пешкаши шумо кардаамон, яке аз қаҳрамонони хабар, раиси иттиҳоди занони муосир профессор Эсин Бакариён, баъд аз 2 соати суханронияш дар канори яке аз кӯчаҳо аз тарафи як зани сатрбанд роҳаш бурида шуда, аз мошин бароварда лату кӯб карда шуд. Ҳоло ба навори бо камераи телефон сабт шуда таваҷҷӯҳ намоед. Чӣ хеле ки шумо низ шоҳиди ин наворҳои даҳшатовар мешавед, профессор Эсин Бакариён аз тарафи як зани сатрбанд рӯи замин афтонда шуда, сипас ошкорона лагаткӯб шуд. Ҳолати профессор Бакариён дар чеҳрааш аён аст. Таассуроту андешаҳои шумо тамошогарони азизро интизорем. Ҷонон? Лабайзеҷон. Хуб. Чӣ? Ин як услуби тиббӣ? Зеҷон, ту чиҳо мегӯӣ? Нафаҳмида истодам. Дугонаат? Рафиқ сардор, ҳодиса дар васоити ахбор дарҷ шудааст. Гӯш кунед, вай наворҳоро аз телевизион тамошо кардам. Ман духтурам. Кори он ҷо кардаи ҷонон ёрии аввалинест, ки дар тиб қабул шудааст. Ва ҳангоми дар гулӯрус мондани ягон чиз истифода мешавад. Шумо полисҳо низ донистанатон лозим. Воқеаро ба пуррагӣ намедонам, аммо эҳтимол ӯ ба зан ёрӣ медод. Дуруст, лекин дар навори телевизионӣ бо пойҳояш ба пушташ мезад. Бинед, аслан дар ин ҳолатҳо бо пой ҳам мезананд, ки ҷонон ин корро кардааст. Маълум мешавад, ки чизи рус монда аз гулӯ наафтидааст ва ӯ маҷбур шудааст, ки бо пой занад. Агар нияти бад медошт, пас чаро пойафзолашро кашида задааст? Бо пойафзол ҳам задан мегирифт, ҳамин тавр не? Ҷонон, гуфте диққатамро ҷалб кард. Хонум дугонаатон мешавад? Бале, дугонаи мактабиам. Ӯ низ мисли ман дар як беморхона духтур аст. Шумо духтуред? Дар баёнотам гуфта будам. Он вақт ба беморхона барои як кори оҷиле расиданам лозим буд. Комиссар, ҳодиса аён аст. Хонум ӯро наҷот додааст. Таркиби ҷиноят вуҷуд надорад. Баёноташро гирифта ӯро раҳо кунед. Сардорам, прокурор низ мехоҳад баёноташро гирад. Ки, ҷаноби Соҳа? Бале. Хавотир нашавед, ман бо ӯ гап мезанам. Сиамии мо кори хуб кардааст. Думан ҷон, баъзан ҳама чизҳоро омода месозию намешавад, лекин баъзан бошад чизи мехостагият ногаҳон ба оғӯшат меафтад. Барои ҳамин ҳаёт сюрприз набуда чист? Лекин ба даст афтодани майдае ки мо хуб нашуд. Аз номаш маълум, одами майда корҳои майдачӯйдаро анҷом медод. Вақти кор ношоямиаш расидааст. Аммо ҷаноб, амният аз ҳамаи корҳои шумо бохабар будааст. Думан, ту пеш аз нафақа баромадан низ ҳамин хел воҳимачӣ будӣ. Ором шав. Полис бедалил ягон чиз карда наметавонад. Қонунҳо ба онҳо монеъ мешаванд. Бигзор донистан гиранд. Полисҳоро ҳеҷ дӯст намедорам, лекин ба росткориашон ҳайронам. Ин дигар тарафи масъала. Хуб, майлаш. Авбошхонаҳои зиёде дар ҳар сӯи Туркия паҳн шуданд. Инҳо маҳсули солҳои тӯлонист. Ягон тояш аз дигараш хабардор нест. Агар маҷбур шавем, як тояшро қурбон мекунему бо ҳамин масъала ҳал. Ту бошӣ метарсӣ, мо бо амният дар ин ботлоқзор магаскушӣ мекунем. Ана ҳамин тавр. Лекин ҷаноб, миёнаравҳои дар матбуот доштамонро низ медонистанд. Медонед, ки мо бо онҳо алоқаи зич дорем. Тӯҳфаҳоямон тайёр шуд? Бале, ҷаноб. Нағз, равон кунед. Чаро шарманда мешудем, ҷаноб? Гӯш кунед, ҷаноби прокурор. Хонум духтур аст. Ёри аввала нишон додааст. Воқеан на мисли нишондодаи васоити ахбор аст. Баръакс, шумо дар ҳолати бисёр масхараовар мемонед. Мебинем. Чӣ ҳол дорӣ? Валлоҳ, аз дами марг бозгаштам. Қариб буд, ки мемурдам. Тавба гӯй, аз даҳонат шамол барад. Ту ба мо лозим ҳастӣ. Ба вай зан чӣ шуд? Чӣ мешуд? Бисёр машҳур шуд. Рӯзи дароз дар хабарҳо бо калтакҳои ба ту задааст. Калтак? Лекин ҳақиқатро чӣ хеле ки мо нишон диҳем, ҳамон хел мешавад. Ман ба хона рафтан мехоҳам. Яъне чӣ хел бовар намекунам. Имшаб дар назоратхона хоб меравад? Магар ягон касе мефаҳмидагӣ нест? Охир кори кардаи ҷонон аён аст. Гӯш кун, ин қарори прокурор аст. Воқеа тавассути ахбор ки паҳн шуд, ранги дигар мегирад. Чорае нест, мунтазир мешавем. Акаҷон, аз ҳама бадаш ҷонон як кӯдаки мактабрав дорад. Ба болои ин шавҳараш низ дар хориҷа. Охир ҳоли кӯдак чӣ мешавад? Набошад, ин хе мекунем. Ту кӯдакашро гиру ба хонаи мо рав, хуб? Бия ҳаминам рухсатии ту сар шуд. Сар шуд. Эсин хонум, Эсин хонум, дар пеши дарвоза хабарнигорони зиёде ҳаст. Ҳушёр бошед. Хоҳед аз дарвоза эҳтиётӣ бароед. Ташаккур. Эсин хонум, ҳолатон хуб аст? Ташаккур. Ёрӣ диҳам. Каме болотар истгоҳи такси аст. Шуморо ба он ҷо барам? Шумо кистед? Хуб, ҳар ки бохт ба дигараш шатомаго мехарад. Дар Дубай шуд? Майлаш? Хайр, бай бай. Майлаш? Дароед. Ҷаноби Эгемен, меҳмон доред. Кӣ? Ҷанобе ки моҳи гузашта омада буд, ҳамон шахсе ки номашро нагуфта буд, ҳадия оварда буд. Фаҳмо, фаҳмо, таклиф кун. Марҳамат. Хуш омадед. Марҳамат шинед. Пешвоямон ба шумо салом гуфтанд. Инро бароятон фиристодам. Ин чизест ки кайҳо шумо мехостед. О, чаро заҳмат кашиданд? Шумо низ ба он кас арзу сипоси маро расонед. Аслан ин бегоҳ шуморо интизорам. Ин бегоҳ? Дар куҷо? Яъне вай зан дар ҳақиқат ба шумо ҳамла намуда шуморо зад? Ҳоло дар ин мавзӯъ суҳбат кардан намехоҳам. Барои то хона оварданатон ташаккур. Намеарзад. Агар суҳбат кардан хоҳед, занг занед. Шабу рӯз ҳеҷ фарқе надорад. Бароятон саломатӣ мехоҳам. Ташаккури зиёд. Пешво бароятон филме бо духтаракони хурд ба навор гирифтаатонро равон намудам. Хаёлам каме бепарда намудааст. Чӣ тавр? Аз куҷо дастрас карда бошанд, а? Аҷабо. Пешво дар коллексияшон филми зиёде доранд. Инро ба шумо баргардондам. Барои хабарҳои имрӯза. Лозим набуд. Ман бо хоҳиши дилам омода кардам ин хабарҳоро. Дар дасташон боз филмҳои зиёдатон аст. Аз ба хурдсолон майл доштанатон ҳайронам. Хаёлам ин бегоҳ шуморо интизорам. Лекин Чӣ, очам ин шаб намеояд? Имшаб дар як ҷо истоданаш лозим. Барои ҳамин имшаб бо мо мемонӣ, ҷонакам. Очам чаро занг назаданд? Шояд телефонашро фаромӯш карда бошад. Шоколад мехоҳӣ? Намехӯрам. Алперел. Лабай. Як дақиқа инҷо биё. Чӣ шуд, оча? Нав аз бозӣ омадам. Кани Гузалҷонро гир, якҷоя бозӣ кунед, майлаш? Э, оча? Алперен. Уф, хай, майлаш. Гузалҷон, ана бин, Алперен акаат ба ту компютербозӣ нишон медиҳад. Бозӣ кардан мехоҳӣ? Ҳа. Кани бача, дарун дароед. Биё, ҷонакам, ба ту курта дӯзам. Ба ту ғизо диҳам? Хобаш бурд. Кани хоб кун. Албатта, шир макида ором шуд. Барои рӯҳи модари ин тифлаки бегуноҳ аз тарафи Ҳунайрапа 41 бор хондани сураи Ёсин бисёр нағз шуд. Барои рафтаҳо аз ҳама чизи беҳтарин дуо аст. Мендарес ҳам дуои барояш карда истодаам онро маъқул кард. Маъқул кард? Яъне чӣ хел? Гӯё дар хобам. Яъне дар хобатон. Ҳалимаҷон, як фарзанд доштӣ, акнун дуто шуд. Модарат низ ҳаст, боз кор ҳам мекунӣ. Ҳоло бошад масъалаи ҷудошавӣ баромад. Акнун марди хона ҳам нест. Худоро шукр, Сумбул ҳаст, ёрӣ медиҳад. Шумоён ҳастед ку? Кӣ роз? Гӯё аҳволи ту аз ман беҳтар бошад. Ту ҳам марди хона надорӣ, кӯдак ҳам дорӣ, боз кор ҳам мекунӣ. Лекин кори ту мушкилтар аст. Чӣ кор кунам? Маълум мешавад, ки ризқи тифли ятим аз ҳамин хона мебаромадааст. Ӯ бароямон вазнини не, баракат. Ҳалимаҷон, духтараки хуб ҳастӣ. Аслан, апаҷон, ман дар бораи ту ҳамин хел фикр мекунам, ки ба ҳама чиз назари нек дорӣ ва ба ҳама сахтиҳо тоб меоварӣ. Раҳматии Мендарес акам хеле хуштолеъ буданд, ки ҳамин хел зан насибашон шудааст. Ҳар шаб падарашро дар хобаш мебинад. Гӯё шоколад медодааст. Мегӯяд, ки ягон бор чунин шоколадҳоро надидааст. Ист, ман мебинам. Шин, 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 Ҳалима. Хуш омадед, рафиқ саркомиссар. Аз барои Худо шин, хоҳиш мекунам. Марҳамат, шин. Не, вақтам танг. Чой биёрам? Не, ташаккур. Ин майдачаи мо шуморо ором намемондагист. Не, баръакс. Фотеҳ бисёр кӯдаки ором аст. Ҳалима, рости дар пеши ту дар хиҷолат ҳастам. Бе ин ҳам дарди сарат аз ҳад зиёд аст. Рафиқ саркомиссар, чӣ хеле ки Наҷиб сардор гуфта буданд, мо гурӯҳи ёрӣ расонем. На танҳо дар вақти корӣ, балки ҳама вақт ва дар ҳама ҷо. Вазифаи аввалин дараҷаамон ёрӣ додан аст. Ман барои хона каме майдачида гирифтам. Баъд таҳпӯшҳои кӯдакона низ гирифтам, лекин намедонам дурусташро гирифтам. Бояд барои кӯдаки навзод мегирифтед, инҳо калонанд. Наход. Ё Аллоҳ. Дар мо ҳаст, мушкилие надорад, ҳал мекунем. Ташаккур, ин тавр бошад, ба ман иҷозат. Телефонам ҳамеша кор мекунад. Агар ягон гап шавад, албатта занг занед. Хайр, худо Шом ба хайр. Рафиқ саркомиссар, бори дигар ҳамдардиамро қабул кунед. Хатоҳоят зиёд аст, Эгемен, хатоҳоят зиёд аст. Ин чӣ хел сарлавҳа худаш? Ҷаноб, беҳаминам барои сарлавҳаи навиштаамон эътироз зиёде карданд. Ман ҳозир эътирозро. Сарлавҳа бояд шамшер бар ин шавад, бояд бибурад, нақш монад. Ба ту хабарнигориро ҳамеша ман ёд диҳам магар? Аз шумо бисёр чӣ омӯхтам, ҷаноб. Думан, ба мо шароб биёр. Ба чашм, ҷаноб. Бубин, ҳисси воҳимаангези зилзиларо ташкил кардем аз рӯи хабарҳои онҳо. Марҳамат, ҷаноб. Ташаккур, инҳоро ба ман нақл накун. Бале, зилзила. Зилзила? Мехостам ки дар Истанбул чунон як заминларза шавад, ки 1 миллион, 2 миллион, 3 миллион одам бимурад, бесару сомонӣ ва воҳима ба миён ояд, халқ гушнаву ташна монад, ба бонк ва мағозаҳои вайроншуда ҳуҷум карда ба яғмо баранд, як пора нон ҳам наёбанд, барои як луқма нон якдигарро кушанд, давлат оҷиз монад, бигзор қиёмат ва бесару сомонӣ шавад. Ана ҳамон замон гурӯҳҳои алоҳидаи мо ба майдон мебароянд. Бо онҳо баъзе қувваҳоро бедор намуда, идораи давлатро аз дасти ин ғоратгарон ва побараҳнаҳо мегирем. Давлатро аз худ мекунем. Аз Худо инро мехостам. Кош ки мебудӣ, аз ӯ инро мехостам. Агар дӯстам ин сӯ меомад, дар зери замин 50 километр аз 100 километр аз чанде бошад моддаи тарканда гузошта мекафондам. Ҳамин шаҳр, ҳамин давлат парешон шавад гуфта. Ҷаноб, мо беҳамин ҳам дар байни халқ баъзе хабарҳои даҳшатборе паҳн менамоем, ки шӯру валвала бармеангезанд. Инро ба ман нақл накун. Инҳо монанди вируси зукоми Хитой ва дигару дигараш ҷанги психологӣ мебошанд. Инҳоро чаро нақл кардам? Ин ҷо нишаста зилзилае ки дар он 3 миллион одам мемирад, интизор шуда наметавонем. Ин зилзиларо сарлавҳаҳои рӯзномаи ту ва хабарҳои зудпаҳншавандаи ту ба миён меоранд. Ба фикрат, аз ҳама силоҳи даҳшатовар ва таъсирбахш кадомаш аст? Ман аз Калашников АК-47 беҳтар ягон силоҳеро намедонам. Шумо чӣ? Аз силоҳҳо он қадар хабар надорам, ҷаноб. Ба фикри ту чӣ? Намедонам, ҷаноб. Дар асл, Эгемен, ту медонӣ, асарҳои санъатамро ки ҳамчун хоби бароят равон мекардам, аз як тараф ҳамин, аз тарафи дигар ин, яъне телевизор. Сабаби ин бегоҳ шуморо даъват карданам низ ҳамин аст. Ба наздики ҷангеро ки таъсири тарканда дорад оғоз мекунем. Шумо низ зери дастатон бударо бо тарзи аъло ба кор мебаред. Амратон ба чашм, ҷаноб, лекин корҳо чунонанд, ки мо мисли пештара каме ба дастгириятон эҳтиёҷ дорем. Боз чӣ хел дастгирӣ? Хӯрдагият дар пешат, нахӯрдагият дар пасат. Масъала ҳамин, ҷаноб. Сайтҳои интернетӣ, рӯзнома ва шабакаҳои динӣ ғалоғула мебароранд. Ҳар як хабарамон зуд ошкор мешавад. Одамон бисёр зуд кор мекунанд. Ин хел аз як-ду вайронкунандаҳо меҳаросида бошед. Гӯед, ки донем ва шуморо ба ягон ҷо ба истироҳат равон кунем. Албатта, ба ҳамешагӣ чӣ гуфтед? Лозим не, ҷаноб. Мо гуфтаҳоятонро фаҳмидем. Умед дорам. О, Мемдо? Ба хаёлам ҷои хобат нароҳат нест, дӯстам. Маро чӣ тавр ёфте, Ҷӯраҷон? Ҷӯраҷон, кори ман ҳамин аст. Кори шӯъбаи шуморо мо камтар медонем ку. Як ноништа кунем гуфтам. Гир. Ташаккур. Барои чӣ лагад задӣ? Барои дар мазор хобиданам? Не, барои бо шикам хоб буданат. Воқеаро фаҳмидам. Ҳамдардиамро қабул кун. Аллоҳ таоло ҷои янгамро ҷаннат кунад. Шаҳид шуд, худо раҳматӣ. Иншоаллоҳ шаҳид шуд. Ту дар куҷое, Ҷӯраҷон? А? Баъди ба Истанбул омаданам фақат туро мекобам. Занг мезанам, ҳеҷ ёфта наметавонам. Ҷӯраҷон, дар таххона зиндагӣ мекунӣ магар? Ҳамин хел. Аз паси ҳарифони бадкорем. Бӯи онҳо аз бӯи партовгоҳ ҳам бадтар аст. Худо бахшад, тавба, тавба. Дар пеши ин неъмат даҳонамро вайрон кардам. Гир, крем-панир низ ҳаст. Чӣ рӯзҳое буданда, зери як кӯрпа мехобидем. Ту тамоман тағйир наёфтаӣ, а? Замоне буд, ҳушат парешон, дар мазор омада хоб мекунӣ, намедонам. Ту дар мактаб ҳамин хел будӣ магар, ошно? Худат чӣ? Ман ҳамчунин. Барои миллатамон ба даруни оташ низ медароем. Ягон ҷоят месӯзад, албатта. Ба фикрам, хонадор нашудаӣ, а? Ҳоло ин корро мон. Як мавзӯи бисёр муҳиме дорам, ки бо шумо бояд суҳбат кунам фавран. Хуб? Шумо яъне киҳо? Бо шӯъбаатон. Зейҷон, писарчаам куҷост? Аз ин ҷо баромаданатро набинад гуфта каме болотар дар як ҷо нишастанд. Хавотир нашав. Майлаш. Эй, хеле намешавад. Писарат туро дар ин ҳол бинад чӣ мешавад? Гиря накун. Рафтем. Биё. Ҳамкасбон ва ҳозирини муҳтарам, дар бораи дастгир кардани гурӯҳи Вулкан бе ман ҳам хабар доред. Бояд ки ин нобакоронро ҷустуҷӯ кунем. Қариб ҳамаи аъзоёни ин гурӯҳро медонем, ҳатто пешвояшонро низ. Шахси пешво мегуфтагиашонро низ медонед? Албатта. Ман ҳамчунин тахмин доштам. Ин одамон баъди ба мансаб расидан аз худ мераванд. Не, рафиқ сардор, баъзеҳояшон табиатан палиданд, модарзод. Хайр, агар ҳамаи гурӯҳ маълум бошад, чаро дастгир намекунед? Рафиқ сардор, ин гурӯҳе ки Вулкан ном дорад, бо тамоми гурӯҳҳои ҳамтои худ ва бо дигар гурӯҳҳои ҷиноятии пинҳонкор, бо ташкилот ва ҷамъиятҳои халқӣ, бо гурӯҳҳои калон, хурди маҳаллӣ ва ҳатто бо баъзе аз мансабдорон ҳам ҳамкорӣ мекунанд. Инчунин бо баъзе аз ҷамъиятҳои ғайриқонунии пинҳонӣ низ. Ҷамъият? Ҷамъияти пинҳонӣ? Мо аъзоёни ҷамъияти сулҳ, бародарӣ, одамгарием гуфта, аз чӣ бошад тамоми вохӯриҳояшонро пинҳонӣ мегузаронанд. Бисёр сирҳое доранд, ки ба халқ ошкор намекунанд. Ман будани номҳои ба ин ҷамъият аъзо будагиро мо намедонем. Дар он асосан шахсони обрӯманд аъзо мебошанд. Чанд то ҷамъиятҳои пинҳонӣ вуҷуд дорад, ки на ҳамаи онро мо медонем. Онҳо ҳамоне ки ин тавр. Ин медонистае ку машҳур будааст. Дон, агар дар дохили як ҷамъият обрӯмандон бошанду корҳои пинҳонӣ бошад, дон ки дар он корҳои ғайриқонунӣ ҷой дорад. Бале, аммо чӣ хеле ки гуфтам, бо тамоми ин гурӯҳҳо дар алоқаи зич мебошанд, махсусан табақаи ҳоким. Барои дар дохили идораи корҳо нанамуданашон диққати ҷиддӣ нишон медиҳанд. Яъне ва медонед ки мо ҳамчун коркунони амният худсарона онҳоро дастгир карда наметавонем. Баъд аз пайдо намудани далелҳои басанда ва бо иҷозати прокуратура ҳар касеро ки бошад зери назорат мегирем. Ба ҳар ҳол, сабаби имрӯз дар инҷо буданамон аҳамияти хосе дорад. Нисбати хабаре ки ба мо расид, вазъият бисёр хатарнок аст. Чӣ хел хабар? Дар байни мардум фитна андохта, намоишҳои фитнаангез барпо мекунанд. Аз рӯи хабарҳои гирифтаамон, гурӯҳе бо номи Вулкан нақлиёти калони мусофирбарро, яъне киштӣ, қатора, автобусҳоро оташ мезананд ё дар он ҷойҳо бомба метарконанд. Инчунин ба шахсони мансабдор суиқасд карданро ба нақша гирифтаанд. Аммо ҳамин намоишҳои аввалан фитнаангез хеле ва хеле муҳим аст. Чӣ мешавад? Як ректорро мекушанд, ҳатто аз дохили ташкилоти худашон. Тахмин дорем ки амният шуморо зери назорат мегирад. Барои ин ҳар гуна сафсатаҳоро низ бофта метавонад. Шояд ягон чизеро баҳона карда ба шумо як муҳофизам медиҳанд. Пешво махсусан бо диққат шуданатонро таъкид карданд. Вай рӯз ҳам яктоаш омада буд, як сардоре. Дар ҳамон масъалаи тансар рӯй рост моро таҳдид намуд. Аз корҳоятон бохабарем, зери назоратед гуфт. Бале, шояд ба воситаи шумо баъзе чизҳоро фаҳмиданӣ бошанд. Ҳатто ба шумо суиқасд низ карда метавонанд. Бо диққат бошед. Пешво маҳз ҳаминро гуфтанд. Ягон таклифи аз амният омадаро қабул накунед. Хуб. Аз рӯи хабарҳои гирифтаамон суиқасдчӣ низ маълум аст. Сабаби дар ин ҷо бо шумо шӯъбаҳои террор, шӯъбаи зудамал ва шӯъбаи тақвият ин хабарҳоро гуфтанам ҳамин аст. Зеро ин ҷамъият ба доираи коргарди ҳамин шӯъбаҳо тааллуқ дорад. Дар варақҳое ба шумо пешниҳод кардаам маълумотҳои оид ба суиқасдчии пешбинӣ кардаамон ҳаст. Он шахс ба балоғат нарасидааст, аз 18 сола хурд аст. Бале, мисли воқеаи соли гузашта. Ин тактика. Ин гуна одамонро фиреб додан осон. Шояд ба хотири чӣ ин корро карданашонам намедониста бошад. Бале, аз рӯи хабарҳои гирифтаамон суиқасдчӣ баъди иҷрои супориш аз бесарусомонӣ истифода бурда мегурезад. Агар гурехта натавонад, дар маҳбасхона бо дору ё ки бо ягон воситаи дигар ӯро девона мекунанд. Ҳатто адвокаташ низ тайёр аст. Вай ҳам аз ҳамон ташкилот аст, албатта. Ташкилоти Вулкан ҳама гуна эҳтимолиятро ба назар мегирад. Масалан, аз ҷониби мо дар назорат буданашро низ медонанд. Аз ҳамин сабаб баъзан маълумотҳои нодуруст оиди ин кор гирифтаамон мумкин аст. Кадоме аз маълумотҳои гирифтаамон дуруст, кадомаш барои фиреб аст, фаҳмиданамон мушкил, зеро бо вақт мубориза мебарем. Хуш, дар бораи кай ва дар куҷо шудани суиқасд ягон маълумоте ҳаст? Чӣ хеле ки гуфтам, аз сабаби сарбаста кор карданашон маълумоти аниқ гирифтан мушкил аст. Ба атроф маълумотҳои зиёди ифлосиро паҳн мекунанд. Барои хабар нашуданамон, яъне байни худ, хабарҳои рамзнавис истифода мебаранд. Хабарҳо ба воситаи хаткашонҳои махсус меравад. Гӯш карда натавонем гуфта табақаҳои болоӣ то ҳадди имкон телефон истифода намебаранд. Танҳо табақаҳои поёнӣ ва корпешбаракҳояшон телефон истифода мебаранд. Бе ҳамин ҳам аксарияти онҳо барои кӣ кор карданашонро намедонанд. Дар хусуси саволатон бошад, Наҷиб сардор, дар бораи вақти суиқасд ҳарчанде аниқ набошад ҳам, эҳтимолияти пурқуввати оид ба вақти суиқасд мавҷуд аст. Пагоҳ ректор оиди зери хавф будани тарзи зиндагонии сазовор ва сарзаниш кардани аъзои устодони ҳамон донишгоҳ Эсин Бакариён дар назди васоити ахбор суханронӣ мекунад. Эҳтимол ба ташкилоти мо низ ишора кунад. Яъне ин гуна корҳо ҳамеша ҳамин хел пешкаш мешаванд. Медонед ку? Пас ин суиқасд чӣ дар зери назорат ҳаст? Хабар гирифтем ки ба Истанбул омадааст, аммо оиди ҷояш ҳанӯз маълумоти аниқ надорем. Ҳамин ки маълум шуд, шуморо хабардор месозем. Хуб, ҳадафашон кист? Ректор Яман Кирджаали. Ҷаноб, ҷаноби ректор мусоид нестанд. Гӯш кунед, хонум. Ман ҷаноби ректор дар дарун аст ё не гуфта пурсидам. Мусоидат гуфта напурсидам. Охир ин хел намешавад ки. Дар дарун аст гуфтам. Ҷаноб, хоҳиш мекунам, ҷаноби ректор мусоид нестанд, илтимос. Чӣ гап? Шумо чӣ кор карда истодаед? Ба ҳуҷраам чӣ хел беиҷозат медароед? Хонум, моро бо ҷаноби ректор танҳо гузошта метавонед? Зуд берун бароед! Гӯш кунед, ҷаноби Яман, барои вақти пур аз ишқу муҳаббататонро буриданам узр мехоҳам, лекин дарҳол вохӯрданамон лозим. Ба сардор буданатон кордор нестам. Посбонҳоро хабар медиҳам. Хостагиатонро кунед, лекин аввал бо шумо суҳбат карданамон лозим, лекин танҳо. Оҳистатар, ман худам меравам. Алло, посбонҳоро. Ҷаноби Яман, бо шумо нағз унс мегирем гуфта наметавонам, аммо шумо низ бидонед ки ин як масъалаи шахсӣ нест. Шуморо намешиносам, на кор дорам. Аз сабаби кор роҳҳоямон ба ҳам рост меояд. Дар ин ҷо баъзе фаъолиятҳои ғайриқонунӣ аст. Кофтукови онҳо бошад зери доираи фаъолияти мо аст. Шумо ректори ин донишгоҳи бузургед ва медонем ки ба баъзе воқеаҳои ғайриқонунӣ вобастагии зич доред. Исбот карда наметавонед. Ҳоло дар даст танҳо якду шоҳид дорам ва миқдори лозима далел ба даст дорам, дастонатон занҷирбанд мешаванд. Вале имрӯз ба ин ҷо барои наомадам. Нигоҳ кунед, маро нағз гӯш кунед. Як хабар гирифтем. Пагоҳ ба шумо суиқасд мекунанд. Чӣ? Дар поён се коргарамон ҳаст ва шумо ҳамчун муҳофиз таъин карда шуданд. Не, не, ба ман муҳофиз лозим не. Бинед, ҷаноби Яман, агар полис намебудам ҳам ва шумо бар ин одаме ки ба ин қадар ифлосия олуда шудааст инро мекардам. Барои ба бесару сомониҳо надаромадани ин давлат ҳама чизро мекунам. Шумо бар инҳоро низ муҳофизат ва посбонӣ кардан вазифаам аст. Намефаҳмед магар сабаби шуморо куштан хостанашон давлатро нотинҷ кардан мебошад. Маро куштан ба кӣ фоида мерасонад? Куштан не, фармудан калимаи дуруст мебошад. Фармудан? Маро куштан мехоҳанд магар? Вале кӣ? Бисёр, аммо шахсоне ба шумо наздик буда. Ин одамон бисёр инсонҳои хатарноканд ва чашмонашон тамоман ғарқи хун мебошад. Ҳамонҳо бисёр шахсони палид ҳастанд ва аз куштан намеистанд. Аз рӯи хабарҳои гирифтаамон ин ҳиллагарон техникаҳои калони мусофирбарро, поезд, киштӣ, автобусҳоро, оташ заданро ва шахсони мансабдор суиқасд карданро нақша кашиданд. Ҳоло ҳам намефаҳмед магар мақсадашон ошкорост, байни халқ нотинҷӣ баровардан аст. Ҷанобон, ба ман даст расонед, месӯзед. Ман полиси давлатиам ва ин ҷо ба ҷаноби ректор зарар додан наомадаам. Ба мо 5 дақиқа иҷоза диҳед. Ин сафсата аст. Ман муҳофиз намехоҳам. Донишгоҳамон посбон дорад. Дар донишгоҳи мо чунин воқеаҳо рух намедиҳад. Инҷо донишгоҳи пешрафта аст. Аз муҳофиз нахостанатон эминед магар? Не, намехоҳам. Михел бошад, ба ин варақи расмие ки таклиф ва пешниҳоди моро рад намудед имзо кунед. Лутфан ҷаноби Яман хуб биандешед. Ба фикрам кундфаҳм ҳастед. Дароед. Маро пурсидед, ҷаноби Эгемен? Бале, гузар, шин, Рано. Се сол аст, ки дар ин ҷо кор мекунам. Бори аввал ба ман мушарраф шуд, ки ба ҳуҷраатон дароям. Хеле аҷиб будааст коллексиятон. Бале, ба оригами монанд. Шуғли як калоншавандаи ҳурмат мекардам. Рости гап, ба сохти майнаи сари ҳамон калоншаванда мароқам омад. Пагоҳ барои гирифтани хабаре меравем. Воқеаи бузурге хоҳад шуд. Яъне чӣ хел? Хабар нашуда ба хабар меравам? Хабар мешавед, хабари таркандае. Нафаҳмидам. Яъне мо хабарнигорон баъд аз ба ҳуқуқ пайвастани як воқеа хабар намекунем магар? Гӯш кун, Рано. Бо падарат дӯст ҳастам, барои ҳамин ҳам туро интихоб кардам. Ба ҷои гуфтаам меравӣ ва хабари саҳифаи аввалро ту тайёр мекунӣ. Фаҳмо? Саҳифаи аввал? Бале, саҳифаи аввал. Хайр, чӣ кор кунем, ки дуруст шавад? Фикре ба сарам омад. Нақшаи махсус кашиданамон дар кор. Нақшатон чист, намедонам, муҳтарам сардор, лекин пагоҳ дар донишгоҳ намоишҳои баҳорӣ мешавад. Яъне рӯзи интихобшуда аз рӯи стратегӣ бисёр дуруст аст, лекин барои мо бисёр ҳолати ногувор аст. Намоишҳои баҳорӣ. Тамоми сардорони гурӯҳҳои қисми тақвиятро як соат пас дар маҷлис дидан мехоҳам. Саломат бош, ҷонакам. Ҷаноби сардухтур низ саломат бошад. Ин телефон ҳеҷ хомӯш намешавад. Беҳис занг мезанад. Дӯстон бисёр дастгирӣ карданд. Ташаккур ба ту, ҷонакам. Оҳ, касе омад, ҷонакам. Хайр, то боз дид. Салом. Салом, хуш омадед. Нороҳат кардам, ҷонон хонум? Не, ин тавр нагӯед. Марҳамат, дароед. Не, ман намедароям. Хоҳиш мекунам. Хайр, майлаш. Марҳамат. Ин писарчам, рав бозӣ кун, ҷонакам. Марҳамат, бишинед. Шумо чӣ, дар хона бесатр мегардед? Албатта. Ба ин хел омаданам маро маъзур доред. Хотираам хуб аст. Ҳангоми баёноти шуморо гирифтани полис суроғаатон дар хотира монда буд. Астағфируллоҳ. Чой менӯшед? Ташаккури зиёд. Ҷонон хонум, шумо маро наҷот додед. Ин кори тақдир аст ё ки тасодуф? Дигар кас мебуд ҳам ҳамин тавр мекард. Не, не, ин хел нест. Қариб мурда будам. Барои ба ҳаёт бозгаштанам аз дастатон меомадагиро кардед ва шуморо боз барои ин ба маҳбас кашидам. Лекин ман дар асл барои ин ба наздатон наомадаам. Барои аз шумо узр пурсидан омадаам. 50 сол аст профессори ҳуқуқшинос мебошам. Лекин одамони дар як ватан зиндагӣ мекардагиамонро шинохта натавонистам. Аслан ин ниқобе буд. Гӯё чашмонамро парда гирифта буд. Ин хел нагӯед. Шояд мо худро ба тарзи лозимӣ нишон дода натавонистем. Не, не, ин аз хушбинияшон. Ҳақиқатро дида натавонистам. Кош аз ҳамаи он заноне, ки нисбаташон бадӣ кардам, барои интихоби дину имонашон забон дароз карда будам, узр пурсида метавонистам. Барои асири бадгумониҳоям шуданам, барои онҳоро бадахлоқ гуфтанам, ҳолон ки худам бадахлоқӣ нишон додам. Инро бинед. Дар деворатон яке аз расмҳои дӯстдоштаи Кандинский овезон аст. Айнан мисли ҳамин дар хонаи ман низ ҳаст. Ин ба фикратон аҷиб нест, магар? Як беодобӣ нишон дода, чӣ қадар инсонҳои самимона имон овардаро сатри пӯшидаашонро оташ задам, ҳақорат кардам, дашном додам, озурдахотир намудам, ранҷонидам. Илтимос, ҷонона, аз номи онҳо ҳамин ҳадияамро қабул намоед. Умедворам, ки аз ин пас ҳамин сатри нафис байни мо мисли девор намешавад. Шумо ягон айбе надоред. Чӣ хеле ки гуфтам, шояд мо ба тарзи лозима худро нишон дода натавонистем. Шояд баъзе амалҳоямон нафратовар намояд. Шояд рафтори дурусте карда натавонистем. Не, не, ин тавр нагӯед. Чӣ хел ин қадар хуб метавонед бошед? Ҳа? Чӣ хел? Омаданамон айб нашуд магар? Мемондем, худашон танҳо суҳбат мекарданд. Ин хел мешавад магар? Ман янгаи Зеҷон ҳастам, лекин модараш ҳисоб мешавад. Тӯй нашуда танҳо монда намешавад. Дар замони мо ҳамин хел буд магар? Валлоҳ мегӯям, ҳа, вақте ки бо Наҷиб фотиҳа шуда будем, ягон бор танҳо ба берун набаромадам. Аз дурӣ ҳам не, ҳа? Наҷиб ака бисёр хашмгин шудагистанд. Не, не, хашмгин нею, шарм медошт. Наҷиб шармгин аст. Шарм медошт, ҳатто ба рӯям нигоҳ кунад. Эй Зеҷон, худамро роҳат ҳис намекунам. Чашмонашон ҳамеша сӯи мост. Дасту поям бо ҳам мепечанд. Бароҳат бош, бароҳат бош. Чӣ хел ин ҷойҳо маъқулат шуданд? Ҳоло ба манзараҳои зебои Истанбул нигоҳ карда истодам. Куҷо будааст? Чашмолат? Чаро хандидӣ? Ҳеҷ. Илтифотат хандаамро овард. Ош, ош. Гир. Ин бисёр бачаи хандаовар аст, хаёлам аниқ лаванд аст. Биёед ғайбат накунем. Аллоҳ таоло бахташонро диҳад. Оча, оча. Лабай ҷонакам. Пахта қанд гирам, майлаш? Пули майда дорӣ? Не, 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 баъд мегирем. Кани шарбататро нӯшидаист? Зеҷон, ба худо ки талаффуз кардани номат хушам меояд. Хайр, майлаш. Мо пагоҳ ниҳоят оиладор мешавем, а? Бале. Зеҷон, ягон воқеа рух намедиҳад, а? Зеҷон. Нафаҳмидам, номамро бисёр такрор карда ҷумла сохта истодаи магар. Ака, ба Наҷиб сардор бовариам намеояд. Пагоҳ, яъне ин масхарабозиро мекунем магар? Ҷаноби Аман, агар имрӯз шуморо тарсонда бошам, узр мехоҳам. Майлаш, муҳим нест. Ҷаноби Аман, нақли рӯзона кардаамро нақс фикр карда бароед ва инро гиред. Ин чиз? Дар хона мебинед. Лутфан гуфтагиҳоамро фаромӯш накунед, ҷаноби Аман. Шаба хайр. Лаббай. Як меҳмон доред, ҷаноб. Кӣ будааст? Чӣ гуфтанамро намедонам. Яман, дар куҷое хато карда истодаӣ? Кӯр шудаем. Биё инро қабул кунем акнун. Ман ба ҷамъомади пагоҳи рӯзӣ намеравам. Маро маъзур дор. Биёед, ҷангалро дӯст дорем. Як ниҳол, як инсон. Марҳамат, гиред. Шумо ҳам гиред. Гиред, як ниҳол, як инсон. Марҳамат, марҳамат, гиред. Ҷангалро дӯст дорем, дӯст дорем. Як ниҳол, як инсон. Марҳамат, бародарон, бародарон, биёед, гиред. Аҳволи қисми тақвиятро бин. Масхарабозӣ карда истодаем ё амалиёт мегузаронем? Марҳамат, маълум нест. Марҳамат, гиред. Масхарабоз, биё. Дар маҷлиси дирӯза насфаҳмонда натавонистам. Дар ин ватан барои он ки нотинҷӣ нашавад, масхарабоз ҳам шудан лозим меояд. Хуса ҳам мешавем, қизиқчӣ ҳам. Вазифаи мо ин давлат ва миллатамонро ҳимоя кардан аст. Ин ҳама вақт бо силоҳ намешавад, мефаҳмӣ? Узр мехоҳам, сардор. Ҷим, рав, коратро давом деҳ. Марҳамат, биёед, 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 ҷангалро дӯст дорем. Муҳтарам сардор, инҷо ҳанӯз ягон ҷунбише нест. Ҷамъомад камтар пас оғоз меёбад. Ба ҷоят рав. Хуб, бадтар вомехӯрем. Ин чист? Ҷангалро дӯст дорем. Як ниҳол, як инсон. Марҳамат, гиред. Шумо ҳам гиред. Рафиқ сардор? Чӣ маълум шуда истодааст? Тез бухор шав. Ба хайр аст? Ин чӣ аҳвол? Чаро Хоҷа Насриддин шудаед? Бухор шав, гуфтам, Раъно. Рафиқ сардор, имрӯз инҷо як чиз мешавад. Чӣ гуфтӣ? Сардорамон маро ба ин ҷо равон кард. Аҷабам омад. Чӣ мешавад, намедонам, лекин як хабари саҳифаи аввал мебарорӣ буд. Яъне ӯ ҳам огоҳ аст? Лабай. Гӯш кун, Раъно, ба ту тавсия: ректорро нею касони ӯро гӯш мекардагиро суратгир. Хуб? Чаро? Ҳанӯз шахси шубҳанок пайдо нашуд. Ҳо-ҳо-ҳо! Хуб, бачаҳо, шумо ҳам нағзакак бинед. Оҳо-ҳо-ҳо! Муҳтарам сардор, инҷо ҳанӯз ягон ҷунбише нест. Фаҳмо. Шахси шубҳанок наметобад. Тамом. Дар инҷо низ вазъият ором аст. Дӯстон, ректорамон суханронӣ мекунад. Муҳтарам хабарнигорон, чӣ тавре ки медонед, одамоне ҳастанд, ки давлатамонро аз пешравӣ ба торикиҳои асри миёнагӣ кашидан мехоҳанд. Ҳатто ба ин ақидаам, ки ин одамонро тӯда гӯем дурусттар мешавад. Бале, як тӯдаи бечорае, ки чӣ кор карданашонро намедонанд. Ва табиист, ки динамонро барои манфиати худ истифода мебаранд. Шахси шубҳанок пайдо шуд, сардорам. Дар байни гурӯҳи хабарнигорон кулоҳи сафед, айнаки сиёҳ ва мӯи лаб дорад. Демократияро баҳона карда ҳар корро кунанд ҳам, моро ба асрҳои миёна баргардондан хоҳанд ҳам, ба мо таъсир карда наметавонад. Зеро мо аслзодагон, мо аслзодаем. Ба замин! Бихобед ҳама, ба замин! Ректорро паррондан, ёрии таъҷилӣ! Ёрии таъҷилӣ ҷеғ занед. Ёрии таъҷилиро ҷеғ занед. Ҷаноби Аман, ҷаноби Аман. Синам, синам. Шукри, шукри зиёд, ором шавед, ҷаноби Аман. Чизе нашудааст. Тирҳои ба зиреҳпӯш рост омада сӯзондагист. Ташаккур. Барои чӣ? Барои зиреҳпӯш. Тамошобинони муҳтарам, ректори обрӯманд ва мутафаккири муосири шинохта шуда хунхорона тирборон карда кушта шуд. Ҷаноб, ин тавр бошад ба нақшаи Б мегузарем. ҳомиён. Филм дар маркази продюсерии Ҳамсадо аз туркӣ ба тоҷикӣ гардонида шуд. Коргардонҳо Давлати Убайдулло, Ғаюри Ашур. Коргардони овоз ва танзимгар Зоҳири Ҳасан, Умедҷон Алиев. Тарҷумонҳо Насимҷон Туманов, Акмали Эҳсон. Муҳаррир Ғаюри Ашур. Продюсер Комилҷон Сафаров. Ба нақшҳо овоз доданд Фирӯзи Умар, Ортиқи Қодир, Малоҳати Абдулло, Муҳаммадии Мирзоалӣ, Давлати Убайдулло, Малоҳати Камол, Заҳрои Ҳайдар, Носири Ҳасан, Мастураи Ортиқ, Мавҷудаи Раҷаб, Комилҷон Сафаров, Мавлона Бону, Шероз, Султонмуроди Бобомурод, Дилрабо Паллаева, Муҳаммадҷони Шодӣ, Фаррухи Абдураҳмон, Эҳсони Камол, Саидакбар Ҷалолов, Қурбон Алиев, Фирдавс Ҳасанов, Шӯҳрати Раҳматулло, Алишер Одинаев, Нисои Муҳаммадҷон, Меҳрангез ва Фурқон. Поёни қисми ҳафтум.